дар асоси иҷрои нақшаи кории ободонию бунёдкорӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар марказ ва деҳоти ноҳияи Данғара корҳои ободонию созандагӣ бо маром идома дорад ки дар ин самт саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ низ назаррас мебошад. дар назди хонаҳои баландошонаи деҳаи себистони ҷамъияти деҳоти себистони ноҳия ки то ин вақт майдончаи варзишӣ ва шароит барои бозии кӯдакон мавҷуд набуд, ин мушкилӣ аз ҷониби соҳибкорони деҳа бартараф гардид. майдонча барои бозии футболи хурд, волейбол ва майдончаи бозии кӯдакон дар масоҳати 20 садяк замин сохта шуда, ҳамчунин дар шафати он ҳаммом, утоқ барои ивази либос, утоқи камераҳои назоратӣ ва дигар шароитҳо фароҳам гардидааст. зимни ба истифодадиҳии майдонча гуфта шуд ки варзиш дар ҳама давру замон воситаи беҳтарини муаррификунандаи давлату миллат дар арсаи ҷаҳон маҳсуб ёфта, ҷавонони моро зарур аст ки бо истифода аз имконияти фароҳам гардида баҳри рушди соҳа саҳми созгор гузоранд. дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия вобаста ба иҷроиши барномаи давлатии рушди футбол дар ҷумҳурии тоҷикистон майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуда истодааст ки ин замина барои машқу тамрини дастпарварон ё варзишгарони ноҳияи Данғара мебошад. ва мо минбаъд нақша дорем ки дар ноҳияи Данғара рушди варзишро ривоҷу равнақ дода, тамоми варзишгарони ноҳияро дар мусобиқаҳои сатҳи вилоятӣ, сатҳи ҷумҳуриявӣ сафарбар намоем, то ки парчами Тоҷикистонро дар арсаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ боло бардоранд. мавриди зикр аст ки ба истифода додани ин майдончаҳо аз як ҷониб ба рушди варзиш дар деҳаи мазкур мусоидат намояд, аз ҷониби дигар бехатарӣ барои кӯдакони хурдсол таъмин хоҳад гардид, чунки то ин вақт кӯдакон аз сабаби набудани майдончаи бозӣ роҳи мошингард мебаромаданд. мо дар ин хонаҳои баландошона зиндагӣ мекунем. ба мо чунин шароитҳо набуданд. фарзандони мо ба шоҳроҳҳо мерафтанд, бисёр ҷойҳои хатарнок мерафтанд. ҷои футбол, ҷои волейбол, ҷои кӯдаконе ки хурдсол ҳастанд бозӣ мекунанд. мо ҳамаи сокинони ҳамин деҳа миннатдор аз он ҳастем ки ба мо чунин шароитҳоро муҳайё кардан барои фарзандони мо. тибқи иттилоъ, дар ноҳияи Данғара айни замон дар баробари варзишгоҳову толорҳои барҳавои варзишӣ 117 адад майдончаҳо барои бозии футболи хурд фаъолият менамоянд ки ин ба рушди бозии футбол дар ноҳия нақши созгор хоҳад гузошт. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.